ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 27 сентябри соли 2021 1000 рубл 155 сомониву 30 дирам, $100 1131 сомониву 70 дирам. дар имрӯзанавормон 14 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо аз 65 000 сомонӣ сар мешаванд. дар шаҳри Душанбе 132 000 сомона хона ҳаст, дар шаҳри Бохтар 95 000 сомона хона ҳаст. хулас навори бениҳоят шавқовар мешавад. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шуморо дар кор. бисёри бад гап намезанем, рафтем. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Чораҳа, назди заводи Хуваксин. айроҳи калон 2 километр дур мебошад. 15 сотиқ замин аст, документ дорад ва дар пешаш мактаб мебошад. нархаш 85 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экрана. рақамҳои Россия WhatsApp дорад. боз як оғили 10x20 дорад, якта времянкаи 5x5 ва боз 2 камаз сангам дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, пушти заправкаи Фозил Айшарураев чапашидагӣ камтарак боло мебошад. 4 дар хона, як хонаи зимистоншинак, 2 ҳамом, туалет, ошхона, подвал ва дигар комнатаҳо. хона ремонташ хубай, нархаш $40,000 мебошад ва кадомеда срочна бихарашад то охири ҳамин моҳа $35,000 да метумша мега соҳиби хона. барои ҳамин шитобед бо арзон мешавад. 6 сотиқ заминай. номеро барои тамос дар рӯи экран ҳаст. WhatsApp доранд. марҳамат бародаро. номерои Россияам ҳаст. номерои Россияам WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, қарибии бозори Фаровон ва бозори Балх. дар 5 сотиқ замин, 6 дар хона, кухня, ҳамом, ҳоҷатхона дорад. бо таъмири хуб таъмин мебошад. об свет доимӣ, аловхонаам дорад. нархаш бо маслиҳат баъди дидани хона. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай. WhatsApp дорад. рақамҳои Россия. марҳамат бародаро. заминои фурӯшӣ ё аренда дар Федератсияи Россия то 1000 гектар замин доранд. кадоми деҳқонӣ ё барои хонасозӣ бошад, марҳамат, нархош аз 45 000 сомонӣ сар мешаванд. дар любой нарх замин доранд. боз 50 сотиқ замин дар шаҳри Астрахан ҳаст. документҳои ҳар як замин 100% мебошад. боз агар биёед бо ёрдамтон мекунанд. марҳамат бародаро. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экрана. боз фермаям доранд. ферма 3 гектар замин аст, бо гову молу ҳама чизи дигар, техникаву дигарам ҳаст. хулас марҳамат, барои замин бошад ба рақамҳои зерин муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар Чорякорон, ноҳия Рудакӣ, аллакаи Сино шудагиай. 8 сотиқ замин, хона барои 2 оила, об барқ доимӣ, 5 дар хона ва 2 веранти калон дорад. ҳамоми дарунаву беруна дорад. дар роҳи асосӣ ҷойгирай. маршрути 48 ай пеши хона мегзара. магазинам дорад, магазини хӯрокворӣ. марҳамат, нархаш $65,000 мебошад. кондитсионер термикс ёш меистад. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай. WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Курғонтепа, як ҳуҷрага мебошад бо масоҳати 25 метри квадратӣ ва ҷойгир аст дар цоколни этаж. бародаро, полу подвал мебошад, яъне ки таги якум ошёнаи бинои новостройка
ҷойгир аст дар Шабчароғ, шаҳри Бохтар, наздикии мактаби 12, наздикии коллеҷи тиббӣ, садеки 13. Шароиташ барои зиндагӣ хуб аст, ҷошам хуб аст. Нархаш ҳамагӣ 95 000 сомонӣ мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. Ва дӯстони гиромӣ, и полуподвала ҳамчун подвали домои советскӣ қабул накунед. И дар навастройка мебошад. Умуман дига хелай марҳамат, кадомеда агар интерес набошад, равен як бор бинен, баъд хулосатона брорем. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, 4 сотиқ замин, 3 дар хона. Иҷода фақат сурати диташай, баняш созай ҳезмхона дора, кухнича кадагианда ҳавлӣ. Нархаш $41,000 мебошад. Бо савдоам мешавад. хона дар маркази шаҳри Бохтар, қирғани пешинада ҷойгир аст. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафи Лучобда, деҳаи Сари ҳавз, 6 сотиқ замин, хона 10 ба 9, 3 дар хона, кухни баняш дар даруншай, хона коробкаҳай, обсвет дар наздикишай. нархи хона 155 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, WhatsApp дорад. участкаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Восе, дар роҳи Диржин, Ибрат, 5 сотиқ замин, гирдиш бо сементблок маҳкам кардагиай. барои 4 дар хона фундамент рехтагӣ, кухни, баня, калидор дар дарунаш, обсвет ҳаст, документош 100%. ба бозора дусомона роҳ ҳаст, дар даруни маҳалла ҳаст, ҷои беҳтариндай. нархаш 65 000 сомонӣ бо арзон мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, имо WhatsApp-ам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, дар хати роҳ, 1 дар хона, ҳамом, ҳоҷатхона дорад. дар 4 сотиқ замин мебошад. ов дорад, дар ҳавлӣ свет ҳам ҳаст. нархаш бо маслиҳат мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага квартира бо масоҳати 33 метри квадратӣ дар 9-ум ошиёнаи бинои навастройка. хона ҷойгир аст дар Гипразем, назди донишгоҳи молия ва деҳқонбозор. хона бе ремонтай, коробка, айни ҳол сохтмони бино рафтест. тақрибан боз хато накунам 18 моҳи дига мондагиа то домсупория. нархаш 132 000 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад. боз як чанд намуди дигар ҳаст. метавонед ба ҳамин рақамҳои телефон муроҷиат кунед. мошинам қабул мекунанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, якхонага квартира бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар 2-ум ошиёнаи бинои навастройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ва ҷойгир аст дар 18-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. дом дар сари роҳи Калон мебошад. хона коробка чӣ хеле ки гуфтем, айтрезаҳош тарафи роҳа мебинам. нархаш 230 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 4-ум ошиёнаи бинои советӣ. ҷойгир аст дар 32-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. ремонт дорад, сари роҳ мебошад. нархаш 245 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага квартира бо масоҳати 34 метри квадратӣ
дар чорум ошонаи бинои новостройка. Хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст дар поёни автоцентр аниқтараш поёни таксиҳои Клуб пушти Газпром Крупскида. Канализатсия дора роҳи калон дар наздик 150 метр то сеюм дарвозаи бозори Корвон. Маълумоти бештар бо занги телефонӣ рақамҳои ҳисоби буждарҳои экранай нархаш 145 000 сомонӣ. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. Раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. То боздид барори кор шумада.